салом дӯстон, Криштиану Роналду на танҳо яке аз беҳтарин футболбозони таърих, балки маъруфтарин шахси сайёра аст. Португалӣ доим кӯшиш мекунад, ки ин мақомро нигоҳ дорад ва солҳои зиёд шояд зебутарин марди асосии ҷаҳони варзиш ҳисобида шавад. Криштиану кайҳо боз ғами намуди зоҳирии худро мехӯрад. Ӯ ниқобҳои косметикӣ месозад, раванокии баданашро назорат мекунад ва пайваста дар тамрин аст. илова бар ин, ӯ шояд ҷарроҳии пластикӣ низ карда бошад ва аз рӯи иттилоъҳои ҷадиди пайдошуда ӯ ҳатто узви таносули худро ботокс кардааст. Фаҳмидед охир ба фикрам гап дар бораи чӣ меравад? Дар ҷомеаи мо мефаҳмидагӣ танҳо занон барои калон кардани лаб ин конро мекунанд кӯ? Хай звездаҳо пул ки доранд, ҳама ҷояшонро хоҳанд калон мекунанд, хоҳанд майда мекунанд. Футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. Пазмони футболи аврупоӣ шудед? Пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи тими писандидаатонро тамошо кунед. Рӯзи 24 июл моро бозии ҷолибе миёни Реал Мадрид ва Барселона мунтазир аст. Ногуфта намонад, аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. биёед акнун ба дигаргуниҳои аниқи зоҳирии Роналду менигарем. Агар хандаи Роналдуро дар ҳоли ҳозир ва дар ҷавониаш муқоиса кунем, маълум мешавад, ки дар чеҳрааш дорғ кам шудааст. бахусус дар рухсораҳо ва кунҷҳои чашмонаш хело кам дида мешавад. Ба гуфтаи коршиносон, ин нишонаи он аст, ки Криштиану аз сӯзандории ботокс истифода бурдан ба чеҳрааш шарм намедорад. Ин ҷавоб ба суоле шуда метавонад, ки чаро португалӣ дар 37-солагӣ ба як ҷавони 23сола монанд аст. Алекс Коридес бо сравнид кардани суратҳои Роналду дар солҳои 2003 ва 2016 мегӯяд: ба назар чунин мерасад, ки ботоксро дар пешонӣ ва атрофи чашмонаш гирифтааст. Ботокс ҷойҳоеро пур мекунад, узвҳо бо мурури сину сол амиқтар мешаванд. Чеҳраи Роналду ҳоло ҳамвор аст ва шояд ин танҳо аз ҳисоби пуркунандаҳои моеъ бошанд. Ботокс кардан дар чеҳра ба қавле ба хайр аст. Ба навиштаи рӯзномаи испанӣ Марка, Роналду ҳатто ба узви таносулии худ сӯзандорӣ кардааст. Аммо барои чӣ? Ҷавоб рӯшан аст: калон кардани мардина. Гуфта мешавад, ки бисёре аз ҳунармандони порнографӣ чунин ҷарроҳиҳои пластикиро анҷом медиҳанд. Тартиб хатарнок ҳисобида намешавад ва дӯзиш талаб намекунад. таъсири он тақрибан 2-3 сол давом мекардааст. Аз ҳама тағйироти назаррас дар намуди зоҳирии Роналду мебошад. Криштиануи ҷавон дар оғози корномааш дар Англия аз нишон додани дандонҳои нокомил шарм намекард, аммо ба зудӣ хандаеро ба мисли звездаҳои Голливуд пайдо кард. Дар давоми зиёда аз 1 сол Португалӣ бо брекет мегашт ва менамуд, ки ҷарроҳӣ шудааст. Ба гуфтаи коршиносони клиникаҳои пластикии англисӣ, Криштиану дандонҳои худро бо шарофати газидани қабати диоксиди сирконӣ ислоҳ кардааст. Шакли дандонҳояш низ тағйир ёфтаанд. Ин ҳамон вақте муайян мешавад, ки табассумҳои Криштиану Роналду муқоиса карда шавад. Алекс Коридис, коршиноси бритониёӣ оид ба ҷарроҳиҳои пластикӣ, бар ин назар аст, ки Роналду ҷарроҳиҳои милки дандонро анҷом дода, хати нобаробарии даҳонро ислоҳ карда, баландии дандонҳоро ба таври визуалӣ афзоиш додааст. Тибқи овозаҳо Роналду низ ба ринопластика муроҷиат кардааст, гарчанде ки тағйирот дар ин ҷо он қадар назаррас нест. Дар акс дида мешавад, ки нӯги бинӣ тангтар шуда шакли дигар гирифтааст. Роналду бешубҳа ринопластика кард, бинияш шакли қариб комилро гирифтааст. Амалиёт бо сифати баланд анҷом дода шудааст, мегӯяд ҷарроҳи пластикӣ Сидней Оҳана. ҳангоми як консерти калон дар соли 2013 таваҷҷӯҳи кормандони матбуотро ҷойҳои калшудае, ки дар сари Криштиану пайдо шуданд, ҷалб кард. дере нагузашта ин калимаҳо гум шудааст. ҳоло Роналду мӯйҳои сараш комил аст, аммо боз ҳам далели мӯйшинонии ӯ расман тасдиқ нашудааст. ҳамчунин аён аст, ки Криш доимо болои абрувони худ низ кор мекунад. соли 2003 шакли абрувонаш борик ва камранг буданд. ҳоло бинед, ки дар шакли идеалӣ аст. албатта ҳамагон инро медонанд, ки Роналду вақти зиёди худро дар салон красатӣ мегузаронад. оё Роналду дар ҳақиқат вобастаи хушругияш шудааст? мо ҳам медонем, ки Криштиану худро дӯст медорад ва дар ҷавониаш ҳам дар раздевалкаи Манчестер Юнайтед дар пеши оина истода аз зебогии худ таъриф мекард. Рио Фердинанд ба ман нақл кард, ки чӣ тавр Роналду бараҳна дар назди оина истода дасташро ба мӯяш бурда гуфт: «Вау, ман чӣ қадар зебо ҳастам». Мегӯяд собиқ футболбози Англия Питер Крауч. Бозингарони Манчестер Юнайтед кӯшиш мекарданд, ки бо гуфтани ҳар чӣ бошад Месси аз ту беҳтар футболбозӣ мекунад, ӯро пас зананд. вале Роналду китфак зада ҷавоб медод: «Аммо Месси ба ман монанд нест». Уэйн Руни дар тарҷумаи ҳоли худ менависад: Криштиану Роналду дар утоқи либоспӯшӣ дар Олд Траффорд воқеан оина дошт. вақте ки мо якҷоя бозӣ мекардем, ман пайхас кардам, ки ҳар замон вақт меёфт худашро дар оина медид. пеш аз ҳар як бозӣ ҳамон расму оинро такрор мекард. форма ва бутсиашро ба бар карда ба оина рӯй меовард ва ҳамин тавр худро ба бозӣ омода мекард.
дар миёни футболбозон аз ҳама зиёд Криштиану Роналду дар рекламаҳо даъват карда мешавад. Баъзеҳо баъди ҳисобу китоб гуфтанд ки агар ҳамаи видеорекламаҳои ӯро якҷо кунем, шояд як силсила филми 10 сериала бишавад. Имрӯз мо ҳамчунин дар бораи он рекламаҳое гап мезанем ки Криштиану Роналду дар онҳо иштирок кардааст. Роналду ҳама сола аз рекламаҳо $10 миллион кор мекунад ки ин аз ҳама нишондоди баландтарин дар ҷаҳон мебошад. Як пости мекардаи ӯ дар сомонаи Инстаграмаш 750,000 евро нарх доштааст. Аз ҳама даромади хубро Роналду аз ташкилоти Nike ба даст меорад. Криштиану баъди Роналдуи бразилӣ, Леброн Джеймс ва Майкл Ҷордан чорумин нафаре шуд ки компания Nike бо ӯ шартномаи абадӣ бастааст. Аз рӯи баъзе иттилоъҳо нархи шартнома $1 миллиардро ташкил медиҳад. Барои ҳамин дар рекламаҳои компания Nike Роналду хеле зиёд аст. Шурӯъ мекунем аз компанияи бутсиҳо Born Mercurial ки соли 2018 сабт шудааст. Дар ин ролик ба ҷуз Роналду ҳамчунин мо мебинем ки Неймар, Мбаппе ва Асенсио низ ҳастанд. Агар ба диққат аҳамият диҳем, рекламаҳои ин компания аз Nike ягон фарқияте надорад. 2-21 чил. Дар яке аз роликҳои драйвии соли 2006 Роналду бо Златан барои дар сатҳи баланд кор кардан бо тӯб рақобат мекунанд ва судяи ин батлро Эрик Кантона интихоб кардаанд. Шояд ҳамагон ролики рекламавии Алехандро Иньяррутуро пеш аз ҷоми ҷаҳони соли 2010 ба ёд дошта бошанд. Ролик бо иштироки як гала суперзвездаҳо сохта шуда буд. Алехандро дар теги реклама қайд карда буд ки ояндаро менависем ва дар ин ролик ҳамчунин характери футболбозон дар ҳама ҳолат нишон дода шудааст. Мухлисон шояд дар ҳамин видео аввалин маротиба Криштиануро дар мултфилми Симпсонҳо дида бошанд. Пеш аз чемпионати ҷаҳон соли 2018 Роналду бо суръати 38.6 км/соат давида рекорд гузошт, вале ин чиз дар пеши ролики навбатии мо ба қавли мардуми сарбаланди тоҷик об мехӯрад. Дар яке аз рекламаҳои бутсии Nike Роналду бо автомашинаи Bugatti Veyron баробар медавад. Ин мошин дар 3 сония 60 км/соат суръат мегирад. Шояд ҳама пурсанд ки секрети муваффақиятҳои Роналду дар чӣ бошад. Дар соли 2008 дар як ролик Криштиану Роналду дар раздевалка термофутболкаи худро фаромӯш мекунад ва администратори дастаи Манчестер Юнайтед онро мепӯшад ва ба як ситораи футбол табдил меёбад. Футболи кӯчагии худамонро ёд доред? Ҳама худашро зур мегирифт. Ана ҳамин гуна рекламаро низ Nike ба навор гирифт. Бачаҳои қадди кӯча пеши звездаҳои футбол омада гӯё гардандарозӣ мекунанд. Ролик ҳамин хел зебо сохта шудааст ки аз сонияи аввал то охир чашмату аз он намеканӣ. Дар баъзе аз рекламаҳои Роналду мо фаҳмидем ки дар гардероби Роналду ба ҷуз аз бутсиҳояш ҳамчунин навозандаҳои скрипка ҳам будаанд. Ҳайрон намешавем. Яке аз корҳои кинорежиссёр Гая Ричиро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем ки аз чашмони яке аз бозингарони Арсенал сабт шудааст. Дар он ҷо Роналду дар нақши асосӣ набуд, вале як голи задаашро ман дидам. Чанд вақт пеш Роналду дар яке аз роликҳои Nike бо номи My Time Is Now иштирок намуд. Дар ин видео дар вақти бозии мунтахабҳои Голландия ва Франсия як гала мухлисон дарони поля давида медароянд ва муқобили футболистон бозӣ мекунанд. Дар ин миён Неймар, Пике, Иньеста ва албатта Роналду ҳам буд, вале вақт наёфтааст ки ба майдон барояд. Гуфтем ки ӯ дар назди оина бисёр мешинад, сабабаш ҳамин буд. Биёед акнун ҳамин Nike-ро бас кунему ролики якҷояи Роналду ва Рафаэл Надалро бубинем. Дар ин видео Роналду бо пои ситораҳои машҳури теннисро мағлуб мекунад, вале ин то вақте идома мекунад ки онҳо бутсиҳояшонро иваз мекунанд ва баъдан худатон шояд фаҳмида бошед ки чӣ шуд. Аллакай солҳо мешавад ки Криштиану бо компанияи Clear шартнома дорад ва ҳамон ролики соли 2010 ба ёд меояд ки Рони шампунро ҳамчун тӯб истифода мебарад. Бадтарин ролики рекламавии Роналду низ бо ҳамин компания сохта шудааст ки ӯ аз перхетҳо мегурезад ва баъдан омада шампуни Clearро истифода мебарад. Фикр мекунам аз бозии дилар Роналду бештар дар сабти рекламаҳо аст. Роналду бо яке аз банкҳои машҳури Португалия Espírito Santo ҳамкорӣ дорад. Аз солҳои 2008 то соли 2011 бо иштироки ӯ шумораи зиёди рекламаҳои банк баромаданд. Гап ки дар бораи банк рафт, биёед як рекламаи дигари Рониро бинем ки 1 соат зур мезанад то открития гӯяд. Откритие. Бургери KFC-ро дӯст медоред? Не нагӯед? Чунки баъзеҳо баъди кушодашавии KFC шаб то рӯз дар навбат истоданд, вале то ҳол нахӯрдаанд. Дар мо мегӯянд ку нодида чиро дида, вале дар ролик менамояд ки мухлисон бургерҳоро барои намоиш овардаанд ва гашта бурда медиҳанд чӣ бало. Соли 2010 Рони намояндаи бренди Imperio Armani шуд. Дар ин видео Роналду бо як таҳпуш кӯли меҳмонхонаро мегардад то футболкаашро ёбад. Вале як корманди отел футболкаи ӯро пинҳон менамояд. Сабаби ин корро фақат занҳо медонанд.
дар як ролики дигар Криштиану бо писари калонии худ сабт кардааст. Дар ин реклама гуфта шудааст ки бренди CR7 либосҳои кӯдаконаро низ ба фурӯш гузоштааст. Ин бренди худи Роналду мебошад. Соатҳоро низ фаромӯш намекунад Роналду. Дар ролики тарғиботии Times Force бо доштани соат худашро дар истироҳатгоҳ хаёл мекунад. Ҳамчунин Криш чанд ашёҳои тренажёриро реклама кардааст ки ин лавозимотҳо дар барқарории кори хун фоидаовар буданд. мутаассифона мо Пелеву Роналдуро дар майдони футбол дида наметавонем, вале дар реклама ягон чизи ғайриимкон нест. Дар рекламаи авиакомпания Emirates Пелеву Роналду дар даруни самолёт во мехӯранд ва мухлиси Роналду омада телефонашро ба Пеле медиҳад, то ӯро бо Криштиану акс гирад. як рекламаи анҷомдодаи Роналду боиси ҷангу ҷанҷоли фаластиниҳову исроилиҳо шуд. Рон як шабакаи интернетии Исроилро тарғиб мекунад ва ин ба мухлисони ӯ дар Фаластин маъқул намешавад. Туркҳо низ Роналдуро ба бизнеси худ ворид кардаанд, махсусан оператори мобилии Турк Телеком. Дар охир бо як рекламаи зебои Роналду бо модараш ҷамъбаст мекунем, ки ролик ба монанди филми як хона сохта шудааст. ба ҳамин тамом ин буд маълумоти берун аз майдон дар бораи Роналду. Хайр дӯстон.